шумори аз гумонбарони тасарруфи бештар аз 120 миллион сомонии вазорати дифои кишвар ба муҳлатҳои гуногун зиндонӣ шуданд. Сайдали Раҳмонзода, муовини раиси додгоҳи олии Тоҷикистон, дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, аз 124 миллион сомонии рабудашуда бештар аз 16 миллион сомонӣ ҳанӯз баргардонида нашудааст. аз нафарҳое ки ба ҷавобгарӣ кашида шуданд, 9 нафарашон бо ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба маҳкама кашида шудаанд. ин афрод аз 5 то 15 сол зиндонӣ шудаанд. 62 нафари боқимонда бо ҷуброни зарар аз ҷавобгарӣ озод шуданд. аз 71 нафари боздоштшуда дар доираи ин парванда 28 нафар афроди ғайринизомӣ ва 43 тани дигар аз идораҳои вазорати дифоъ ва дигар мақомот буданд. аммо гуфта нашуд ки оё онҳо узви як шабака буда даст ба ҷинояти созмонёфта заданд ва ки ин гурӯҳро раҳбарӣ мекард. чунин дуздии маблағ ҳазорон сарбозро аз ғизо, сарулибос ва муҳимоти ҳарбӣ маҳрум кардааст. маблағ асосан барои хурду хӯрок, барои сарулибоси сарбозо, барои техникаи ҳарбиро таъмин кардан, асосан барои оҷонсии мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон хабари дуздиву аз худ кардани миллионҳо доллар аз вазорати дифоъро моҳи феврали соли гузашта тасдиқ карда буд. суистифодаи пуле ки барои сарбозону афсарон ва муҳофизати марзу боми кишвар ҷудо шудааст, дар ҳолест ки дар гузашта нигарониҳо аз таъмини номуносиби қисмҳои низомӣ ва гуруснагӣ кашидани сарбозон садо додааст. созмони шаффофияти байналмилал моҳи январи соли гузашта бо нашри гузориши шохиси дарки фасод Тоҷикистонро дар миёни 180 кишвар дар ҷойи 162 қарор дод ки яке аз зинаҳои поинтарин ба шумор меравад.